Идеяҳои миллии кишвари худ чиро меҳисобед? Ба фикри ман, яке аз идеяҳои миллии Тоҷикистон, мардуми Тоҷикистон, ба фикри ман, ин Бунёди Роғун мебошад, барои он ки чӣ хеле ки худатон дида истодаед, ҳами мо бисёр мушкилии барқӣ дорем дар дигар ноҳияҳои кишварамон, масалан, дар тарафҳои Ҳисор, Ваҳдат ва ғайраҳо. Барои ҳамин, ба фикри ман, ин яке аз идеяҳои миллии мо ин Бунёди Роғун мебошад. Андешаи шумо, идеяҳои миллии Тоҷикистон чиҳо ҳастанд? Ба фикри ман, идеяи миллии Тоҷикистон ин дар аввал ҳамин ҷашну маросимҳои миллӣ, хоб, аз қабили иди Наврӯз, иди Рамазон, иди Қурбон ва ғайру ғайраҳо, ва баъд рушди Тоҷикистон, ваҳдат, ягонагӣ, якдигарфаҳмӣ ва пешравии ҷомеа. Ба ақидаи ман, ҳамино ҳастанд. Ғояҳои миллии кишвари худ чиро меҳисобед? Ғояҳои кишвари худ ин, ба фикри ман, ин баргардондани муҳоҷирони меҳнатӣ аз Русия, чунки ин бисёр агар Тоҷикистон корҳои ҳамавақта, яъне корҳои ҳамавақта агар дошта бошад, муҳоҷирони Тоҷикистон бояд ба Тоҷикистон баргарданд. Ин беҳад хуб аст, чунки халқи Тоҷикистон дар он ҷо беҳад азоб кашида, беҳад азоб мекашанд дар он ҷо, хунукӣ. Ин агар онҳо баргарданд, ин беҳад хуб мешавад. Беҳтарин чиз эҳсосоти миллӣ, ин якум ватандӯстдорӣ, миллат модарро дӯст доштан, ҳурмати хоку замину оби ҳамин замина ба қадраш расидан ва ҳарчи беҳтар, фикри ман ҳамчун шаҳрванди тоҷик, ҳарчи беҳтар барои ватан мо бештар бояд кор кунем, бештар барои пешрафти ин ватан мо бояд кор кунем. Яке аз беҳтарин рафти миллат, пешрафти миллат, миллат бояд худаш ин миллатро, яъне халқи худро бояд пеш барад, дигар мо роҳ надорем, яъне дӯст доштани миллат. Идеяҳои миллии кишвари худ чиҳоро меҳисобед? Шахсан ман ба дар паёми ҷаноби олӣ иштирок доштам. Он кас барои дубора зинда кардани кинои тоҷик, ки инам як идеяи миллӣ ҳаст, чунки барои он киноҳое ки пештар буданд, онҳо ҳамаашон он хулқу афтори тоҷиконаи мо, миллии мо буд дар он киноҳо. Ва он киноҳо бисёр барои тамошо кардани, ки дар он идеяи миллӣ ки буд, ҳама интизори он киноҳо буданд то барои тамошо кардани он кино.